بازم سلام علیکم سلام برادرای عزیز. نوای بر روی اومدگیم بر بسیار زدگی نعمت خدای برکت الله انشالله سال تین میویا یک نواری با کچس و پست گفتیم بگیریم. این بسیار درکار شده است. همون ماشینیکو بازم حرکت کرده استن بچه. این دفعه اینامی گردک و یار محمد در شبکه اجتماعی одноклассник дар сети одноклассник дар социални сети одноклассник айноми гурдаков ёр маҳмад саҳифа кушодагай бачаҳоро пул мепурсад. бачаҳо ба и фреб нахре ҳаракат кӣ ки рақамҳои картатонро натие кадом ошноита кадом аз номи кадом ошноед ки навиштан ҳамин хели сообщение ҳам хели коро пурсидан хизматҳо пурсидан бародаро аввал ба худаш суҳбат кунед ва ки ягон хештаборш ягон ҷиянаш занг мезана ино дурӯған башо фаромӯш накунед. ҳамин саҳифаи ҳозир нишон метиҳем. дар ҳамин саҳифаи касе ки ёру рафиқа ёру дӯста касе ки мешиносаш ба якдигара равон кунед ки бибинанд бифаҳманд чиз накунанд ҷиғел нахӯранд пули худшона ба ҳар мошенника натиҳанд. бародаро мошенник бозам ҳаракат кардааст. мошенник бародар касе ҳастӣ биё қатими неҷа барф барӯ якам зиндагиро фаҳм як бор кӯҳ бирем биёем баъд бас мекунем мошенникиро як ду бор ганиятат кунем дар тепа баъд хуб мешавад дар дуруни барф 1 метр барф дар як бор бидро баъд тен меша мефаҳме ки зиндагӣ чия пули ҳалола чӣ хел ба даст биёрӣ. и хеле наки бародар иҷа шабакаи иҷтимоӣ ютуб дар намешавад ки ягон гапи калон дорем ба ҳарфи калон ки ҳамин хеле баъзе одамо ки то баъдаш нагӯй некида сар намекунад. барои ҳамин бародар басшикаи корта накунӣ хеле. хай бародаро касе ки мешиноса ҳамин одама ба якдигар равон кунед ки бародар и худаш занг зад соҳиби ҳамин саҳифа гурдаку ёр маҳмад гуфт ки саҳифама кур кардам удалит кардам ай тарса ки ай номи ман гап назананд. не ки агар ай номи ҳамин навишт шиносо ба якдигара поделиться кунӣ рӯй кунӣ ки бародаро фреб нахӯре. и хел тоқа ай одам не ай бисёриҳо шудааст. бародаро ҳамин наворро биранд тамошо кунанд. ҳеҷ вақт ҳавои картатонро сурат нагирӣ рӯй накунед дигар корро накунед. карта як тараф дора барои ҳама дидан дар банка меганад тарафи дигараш барои худат тоқаи ӯ тараф ба дигар одама нишон натед. ҳай бародарои азиз навори камтар мекунем ки тезтар бигзара ҳамин рӯз ва барвақти бигзарад ки бародаро тамошо кунанд. бародаро зинда бошед дар амони аллоҳ то боздид.